ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен? Тинҷен ирӯз 3 сентябри соли 2023 якчанд дона мошино қабул кардем бари шумо. Тамошо кунед мошиное ки хост дилтонай дар ҳамун соҳибошон занговат кунед, рафта харидор кунед бачаҳои азиз. хона ва замини квартира, техника, аппарати мошино агар дошта бошем барои фурӯшу реклама дар ин ватсап имои маро равонаш кунед, ҳаракат мекунем шумо да бифурӯшем, ба зудӣ кори шуморо осон кунем. рӯи хотири меҳнатҳои мо ҳаррӯза навор мекунем бари шумо. дар ҳамин навори мо лайкотона монен, чанд қадр метонен комментарии хуб кунен, ба канал подписатсия кунен. Подписатсия бачаҳо, тугмачаи зангуларо зер карда монен. вақте ки мо навор кардем шумо хабардор мешен. дар ҳамун комментария нависем ба шумо аз кадом маркаи мошинро зиёдтар лозимай, мо ҳаракат мекунем ҳамун мошинаро зиёдтар навор кунем бари шумо. эълона шумо тамошо кунед, мо бошем сар мекунем. бардорадид якм мототсикли фурӯшӣ Java 638 дар ноҳияи Қубодиён, солаш 1984. рақамҳои Россия бардорадид гуфтем ватсап доран. состояниш беҳад хубай мега. балонош 60%, бо дутайга балони пачка запасной дора. касе мехара падаркай. ҳолати мототсикли хубай бардорадид. фар, поворотник, сигнал ҳамаш кор мекунад без камбудӣ. контактный зажигания мега, запчастош полный. ва ёшам падаркаи аз Россия ордагем 30,000 рублда харидагиш ҳам бардормон. просто мошини мисол дастӣ доран, мошин доран, ира айна мекунанд, мефурӯшандш. ҳамин мототсикла хулоса фурӯшида дар ноҳияи Қубодиён. ҳаракат кунед, худотон дидасен дар кадом состояние. нави пачка хулоса истифода бурдагӣ нестам, мегем хато намекунем. занговат кунем, бигиренш. эълони навбатиро бинем бардор азиз. Opel Astra F солаш 1997 дар душанбе бо нархи 25,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини газ, кузов хэтчбек, объем моториш 1.6 литр. коробка механика солаш 1997. мошинча беҳад хубай мега. полни 97 кадаги хулоса 92 ҳай, лекин 97 кардаген ҷа мода маълумот додаген. салонаш тоза, ду дари пеш электропакет, 4 диска нав, балоно нав. мешини ҳай карда мегарди. музикашам хушрӯи бада мега. 100% ҳуҷҷатош то 09/2024 то 09/04/2024 ҳастай. чашкои қафо ҳам созай, пусидагӣ нестай. пешяташ мисол мақсад безеб буд мега, созиш кардем. мошини фурӯшии навбатӣ бардор азиз. Opel Astra F солаш 1997 дар душанбе бо нархи 45,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини газ, кузов хэтчбек, мотори 1.6. нави хушрӯ, фасони бадай тозаакай, краскаш радной шай. балонош ҳолати корӣ, моториш соз, документ дора. дарунаш тоза, кушод, камразход, мотори 1.6, коробка механика. харидор бошед дар ҳамин рақамҳои 909 90 95 97 метавонед занг занӣ, омада мега бихарӣ. пешаи рафтан аввал занг занем бардорда, номерош кор мекунад намекунад, мисол маълумаш кунем, баъд барем бардор азиз, ай пеш бинем. ҳамин состояние бо муомила ҳам дорад дар душанбе бачаҳо. Астраефи тозаи хушрӯ. успед кунем, бигиренш. мошини фурӯшии навбатиро бинем бардор азиз. Opel Vectra аз солаш 1993. айни ҳол дар ваҳдат бо нархи 15,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 газ, кузов универсалный. ҳамин сфед, ҳамин состояние, дарун жаддистен, стенёш чихелай. мотор 1.8, гази холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% меган. документ надора, кам дуд мекунад. хеле маълумотро мода нависаган. мақсад чӣ хеле мода маълумот равона ҳамра мехонем бардор азиз. мошин хулоса мега дигар тарафош созай. кам дуд мекунад. ҳама қашан нависаган.
1.8 простой номерош мондагӣ мега занговат кунем, боз муомила мекунем. Срочно мошинча мега фурӯшай. Мақсад муомилаи хуба мекунем. касоне ки зефира мехаранд, соли 2007 дар Хуҷанди Бостонӣ 49700 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос мондагием. занговат кинехтон 36 дизел, кузов минивен, свет сия, объем мотор 1.9, коробка передачи механика, мотор 8 клапана, моторош, коробкаш ходовой зур, тупчай, срочно пул зарурай, ҳуҷҷати солона дора. савдо дар назди ҳамин зефирай беҳуда занг назанем. состоянии мошин хулоса созай. 49700 сомон мега мефурӯшемш мега. солиш 2007 сол. мошини фурӯши навбатӣ Astra Ash Opel. солиш 2007 дар Хуҷанд 46000 сомонӣ. 46000 меган. 24 дизел, кузов универсальный, мотор 1 гав, коробка механика. солиш 2007, коробка механика. мошин вагонай, автопилот, автофар, датчик даждия мега, мультирул, ҳуҷҷат солона, мотор, коробка ходовой соз. ин нархи ахиршай мисол дига арзон намешавад. беҳуда арзон карда савдош накунем. ай 46000 сомонӣ ягон дирам арзонаш намекунем. касе мехара омада бина. солиш 2007 ҳамин состояние. фикр мекунем мошин меарза, аммо 46 дада. касе мехара освет кана. ҳамин наворои мо шумода писанд ҳаст нест. дар як рӯз ҳамин хел мақсад гузоштем ки 4 дона 5 дона опел монем. шумо дар ҳамин фикр мо чӣ мегем бародари азиз? дар ҳамон комментар найсен? ҳамроҳи мо ҳамфикр ҳастен нестен? дар як рӯз 4-5 та опел монем ё не? Daewoo Nexus солиш 98 дар Истаравшан, нархиш 21000 сомонӣ. сӯзш бензин газ, кузов седан, мотор 1.5, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, чихел тозаи хушрӯай. ай ки Opel мегири 25000 да пусидагиай, 21000 да биги Nexi. арзонакая. тозаи хушрӯай, хулоса расходаш намекунен, ҳама тарафай. خب ماشین در حالت خوبی تکنیکی، سودا در نزد ماشین، коробка механика، моторش 1.5. همین معلومات بچه‌ها خودتون با زنگ بزنین، ارزانش میکنین، قیمتش میکنین، خودتون میدونین. ماشین فروشی نوبتی مرسدس بنز یک کلاس، سالش 96 در دوشنبه 40000 سومانی نرخش، زوج بنزین گاز، کوزو سدان، объем мотор ДВД، коробка механика. بشی هایک بگرد میگم. تمام سراشنا سودا میشود با نرخ 40000 سومانی. در دوشنبه همون نفرایی که مرسدس ها هستن گفتن که ای 50000 کمتر ارزان باشه، مثال پایان باشه اگر میخریم. این برادرها مرسدس یک کلاس 96 سال 40000 دوشنبه میرن در همون جگه میذارن میخرین باشه. خلاصا باز سودا هم میشده. سویت شما فکر میکنم مثال بد نیستای توزیع خشوای. لایک ها را مونین، کسانی که لایک نموندین به لایک تماشا نکنین، بعد از لایک ها تو نمونین ما را تذکیر کنین. خلاصا تویوتا کرولا ورسو سالش 2005 در خوجند با نرخ 56500 سومانی. 36 دیزل، کوزو مینیون، موتور د коробка механика، мотор мега D4DI. خب коробка ходовой созай, коробка механика, баллонош нав, заводской, то 3 мега монитор. Холоса срочно пузар, заводской 3 то монитор хебдасай, баллонош навай. Corolla Verso харо успет кинен, 7 нафарай мошин бу бигирен ша. холоса
дизел қатӣ мегардад, краскаш радной, балонош ҳолати корӣ, документ дора, ходовой соз, тозаакай. занг занен мега бо муомила мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ бародари азиз, Volkswagen Golf солиш 97 дар душанбе 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳами состоянӣ, ҳами краска, ҳами ҳолат. гази бензин қатӣ мегардад, кузоваш хчбкай, мотор 1.6, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Golf C вариантҳои Алишира мега мебинем, мега мақсад ки зависияи мошинотон мекунад. қимат боша сумтон мета, арзон боша сумшон метена кара. ҳами хеле муомила мекунем. мақсад ки бародари азиз ҳамин наворои мора фақат дастгирӣ кунен. агар ки хоҳен ҳам хеле наворо зиёдтар шава дар комментариё нависен. хулоса мора калон бошен, как додар бинен, эҳтиромон кунен, мора дастгирӣ кунен. навори ахирона тамошо кунем. бародари азиз, аппарати собунбарорӣ нигоҳ кунед, чӣ хел фасони хушрӯай. нархаш 9400 сомонӣ. ҳамин хеле собунҳои хушу хуршу 300-400 дона дар 1 соат мебарорад. собунҳои 180, 200-250 грамма мебарорад. метавонад аппарат навай айраси вардаган срочно фурӯшай, каси мехара акада сум дар корай, мисол бурд мекуна. маҳсулотҳо шо зияда неон, арзон мега, айтшон мегирин. фақат успех кунед дар рақамҳои 990 450 занг занен. касоне ки намехаред ҳамин наворда лайк монен, поделиться кунем акое ки аппарат харам. ҳамин ака ба зудӣ аппаратшо фурӯшад.